ассалому алайкум ватани азиз, тоҷикони олам. Дар ҳадиси паёмбар омадагӣ аст, ки ҳар амали инсон аз нияташ вобастагӣ аст. Се то одам дар вақти замони паёмбар алайҳиссалом баромадану гуфтанд, ки мо мерим барои таълим гирифтан, барои илм гирифтан. Баъд рафтанд барои таълим гирифтан. Якташ таълим илм гирифт, якташ оила барпо кард, якта дигараш тиҷорат қати сар кор кард. Баъд ҳамин паёмбар алайҳиссалом гуфтанд, ки ҳар як амали инсон аз нияташ вобастагӣ дорад. Бинед ҳамин одамое ки ба кадом ният аз хона мебаранд, ба ҳамон нияташон мерасанд. Дар мо кишваре ки мо таълим гирифтем, дар мо Судан буданд донишҷӯёе, ки як гурӯҳ рафтанд барои таҳсил кардан. Аз ҳамон таҳсилкунандагон якташ мисол диплом гирифт омаду, якташ оила барпо кард, яктаи дигараш бо дарса партов омад, яктаи дигараш бо дигар корҳое кард, машғул шуд. Лекин инҳо ҳамаашон дар аввал қасдшон як чӣ буд, ки таълим гирифтани илм. Ба ҳамин расиям, ки одамон меоянд барои кор кардан, мисол ниятшон як чиз, ки барем кор кунем, шаҳрванди Россия гирем. Яке меоянд дар инҷо мисол, ки ба дигар корро машғул мешаванд, ки мисол тиҷорат қати сар кор мегиранд, ё ки ягон оила барпо мекунанд, мисол зан аст шавҳар мекунад, мисол мард аст ҳамсар мегирад, ё ки як дохил мешавад дар як ҷо таҳсил мекунад. Мисол ина ман ба нияте омадам, ки дар ин ҷо духтарчам синфи ягдирахона гашта тоҷикистон мерем. Бо дар инҷо ман дохил шудам, таҳсил кардам. Нияти ман мисол 2 соли сода гашта рафтан ба ватан баргаштан буд. Лекин дар инҷо бо ман пайдо шуд, ки ман дохил шавам, таҳсил кунам. Инсон ба як ният мисол ки амале ки баромад, ҳамон нияташ мерасад. Ман ба нияте омадам, ки духтарчам дар инҷо мисол ки аз дарс қафо намонад, ба нияти илм ки омадем, духтарчамам мактаб дохил шуд, худам дохил шудам, дар инҷо таҳсил кардам ва диплом гирифтам. Яъне ки ҳар амале ки мо мекунем аз нияти мо вобастагӣ дорад. Чӣ нияте ки кард мекунем, ки дар дилат чизе ки боша, ҳамон дар амал ҷорӣ мешавад. Дар дили инсон чӣ нияте ки бошад, Худованд ба нияташ мерасонад. Барои ҳамин ҳар як амали инсон дар ҳадиси саҳиҳ омадагӣ аст, ки аз нияташ вобастагӣ дорад. Ҳатто бинед, ки инсон вақте ки як гапи ганда як каса мегӯяд, ки мисол мегӯяд оз якта мезанад, дар девор мечаспӣ. И дар дилаш агар ния надошта боша, камро намезанад дар девор бичаспа. Дар забонаш агар боша, шӯхиомез боша. Ҳаст шӯхиомез ҳаст, ки аз ният вобастагӣ дорад. Задан ё ки як одамро таҳдид кардан, ин аз нияти инсон вобастагӣ. Ният карда бошам, корда мераса. Не ки ният накарда бошам, барои тарсондани инсон, барои чӣ мегӯянд, одама вай кардан, ба худаш чӣ мегӯянд, ба таҳти итоати худ даровардан боша, одама намекушад, чӣ намекунад, дар девор намезанад, мечаспонад. Бар таҳти итоат худ даровардан. Лекин агар ҳаққонӣ кор карданӣ бошад, амалаш дар нияташ боша, вай дар амал ҷорӣ мекунад. хоб, ин ҳамин ҳадиса ба шумо расонида бошам. Боқи зинди саломат хунасар бошед. Поделиться лайк ва подписаться фаромӯш накунед.